Гната ямаш ки то, что вай 2 сол dur омадай гӯё агенти кадай чизе кадай. Райдер қатъи муносибатҳо чӣ хеле агар гонорари соз пешниҳодтон кунанд ҳар дада возможное ки барои ин мисол батл кунед? Батл да. Вай просто ман ба чӣ хотири гапа гуфта будам, яъне мусора исуси шидагиай вай реально хеле шидаги будохи сайт шидагиай ташне. Ягон мисраш туда дахл дошт, хеле да қабул кардиш? Срит кадагиан таом қасол дағдағай кадагиай пишти вайо. Шарики барномаи мо аз ширкати дорусозии Соф Савдо. Агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати дорусозии Соф Савдо муроҷиат намоед. Доставка дар тамоми давлатҳои рӯи дунё. Маълумоти бештар дар бораи доруҳо дар сомонаи sofsavdo.ru. салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Touch проект. И барномаи ҳақиқат дар репай ва меҳмони барномаи мо Land Master. Хуш омадӣ брат. Миннатдорам ки рад накардӣ. Ягон хизмат шид агар ай даст мо биём мекунем брат. Ты хизмати моро як бела кади уже брат. Салом алейкум бачако. Саломат бошӣ брат. Чӣ саат душӣ буд? Мегзарем ба саволо брат. Якум саволи метавам и чӣ хеле ки худат медонӣ хайпи имрӯза дар бораи фақат як тема рафтесай, темае ки шахерашон ҳозир кард, то есть дина клипа кардан, партофтан ва савол ҳам хеле ки ба фикри шахсии ту шахер айаввал как агенти шон да мобайни хезе буд ё и корякиши? Короче, салом алейкум бачако, одамое ки ҳозир тамошо кардастем видеора дар канали амин Touch проект подписаться кунед, чтобы бача пешравиёша мақсад зиёдтар куна ва ҳавасмандӣ корш зиёд шава. Мисол мақсад ки ман дӯст медорам одамеро ки ҳаракат мекуна ва яке аз онҳо мисол ами Муҳиддин бародар мо ҳаракат кардааст ки мақсад самихча гузора дар ютуби тоҷик. Ана ки мегзарем ба қисми саволаш мега шахер ай аввалам хеле чӣ буд маус ё ки бад шид. Мақсад и аввали хена буд, вай просто вариант надошт. Аввал ҳама ништияк буд, вай гната ямаш ки то, что вай 2 сол dur омадай гӯё агенти кадай чизе кадай. Агар када боша вай пастихча нишон метан, но ба фикри ман хена буд. Вай просто дига вариант надошт. Вай ӯзи чӣ мегуфт баъди ӯ срит кадагиан таом қасол дағдағай кадагиан пишти вайо срит кадаг. Хай ман мисол бидонам ки вай ӯзи мебуромад, просто айхезе мебуромад, мерафт мегуфт ки ина ман 2 сол шуморо издиватсия кардам давай. Ҳи дига гап буд уже. Ман мисол бовар мекардам ӯзи любой намуди гап шуда ки вай омад реально кашид сар дод гуфти худаш. Вай ӯзи вариант надошт, вай просто ам хеле гнатай мақсад да. Значит и кор як кишид, не? Як кишид, бале. Я савол дигар метам брат, нашод ҳами фити ты қатъи нави бояд фит мекард, ям фит чӣ? Рости гап ман ҳам проектҳои худам бисёртарай, ҳам ай Наврӯз ва пешда Наврӯз 12 батл дора ба фикрам. Бо як-ду проекти дига ӯ дошт. Проектҳомонро тамом кунем, мекунем обязательно насиб. Чӣ ба не? Гап нест брат. Вақте ки ай репортал биромадӣ, баъди биромаданат бачо ки мусор гуфтӣ, ям чиза репорталам хеле гап гуфтагӣ? Бале, ман дар сторисум гуфтагиам вақте 2-3 бор гапҳои дуруғ дар коверона риста будан. Не, ҳамкори мо ай соли медонӣ 2019-ра моҳи октябр ноябрш қатъ шидагия ба фикрам. Ана мақсад як солу чанд моҳ шуд уже. Ана вай просто ман ба чӣ хотири гапа гуфта будам, яъне мусора исуси шидагиай вай реально хеле шидаги будохи сайт шидагиай ташне. Мақсад ковер дуруға рӯи хотири просмотр любой чира кардан ки даже просмотрошон чиза доказат мекуна. Мақсад ман нагуфтестам ки ман биромадам унҷа мусор шуда. Вай мусор кардан то вақте ки реперои ҳамашон дар онҷа буданд, чизои нормалӣ буд, вроди просмотрои ништияк буд, проектҳои зур мерафт. Мисол аз он ҷумла садои кӯчаш ранги хеле ай рӯи качествои сифати кораш ранги Comedy Club буд.
ё дига форматана, но айруи чиз гуфтесам, айруи сифаташ ранги Comedy Club битхариб дараму дрени рептиҷи. Баъде ки мо буромада будем ама касаи паси каналҳои худ мошидаги будем, ягон чизи соз намедидим ҳамҷо. Ман редка тамошо мекардам каналаша. ҳози ҳамкориё қати кия? Қати тоқитиви тамом. Баъди репортал буромадан роз тоқитиви омадӣ? Бале, аки мо бигем чимон пешравии канал мо ягон касзависими нестай, мисол ай ягон компания бигем да, мисол ранги доди худо ё ки ягон ранги репортал в общем, ай ягон канали дига зависими нестай, но ай одамо зависими ҳастай, мисол ай Staffy Today зависими ай барои монтажиш, барои коверош, барои исус сайта нигоҳ карданмон, мисол канали ма ана ай HM зависими, мисол канали ма барои записаш, бароям хеле чизош. Ма дига ягон канал зависими нестам да. Ягон бора ҳами тоқитии пешниҳод кардаг неста ки шабкара ҳам хе ради просмотр ягон хе кунем. Чхеле ки тна гуфти ки репортал да медрои ради просмотр любой чи менависанд да болои суҳбат. То что канали ма да бояд ягон чиз саветия. То что тоқитиви тра пешниҳод кардаги неста ки ҳами кора бикарда мисол. Не, ҳо ма фаҳмидестам да канали худам. Не, ма чизе ки бачако коверои ма да менависанд, чизе ки чӣ мекунанд, ма пешаки ҳамаша мебинам ва мақсад ҳамаша дабробитиям баъд мебурад да. Ковер поверша бисёрша ба иҷозати худам ба гуфти худам менависанд да ковер то что чӣ бинависанд. Райдер қати муносибатҳо чӣ хеле агар гонорари соз пешниҳодтон кунанд ҳар да возможно ки бироин мисол батл кунед? Батл да. салом алейкум ба ҳама касое ки мехоҳанд ки тақдири худшона бисанҷанд. Салом ба ҳама касое ки мехоҳанд баъс 1,5 рубл соҳиби яке 6 машине ки шумо дидестем бошед ки дар ҷо ҳузур дора, қарор дора Camry 1, Corolla 3, Opel Duty 2 Astra, ята дига Opel Хаҷибек. Салом алейкум ба ҳама касое ки мехоҳанд ки просто так сума партоянд 100 нафари аввалине ки мо билет мехара ба миқдори 1,5 рубли автоматик соҳиби як телефон мешавад ки 95 та телефони асли ва 5 та дига iPhone X шуморо интизорай танҳо барои билет харидантон ба шумо туҳфа мешавад ва бо билетатон дар конкурс бозӣ мекунад соҳиби мошинҳо метавонед шавед. Ба ғайри ин бародарои азиз метавонед соҳиби 40 конверте ки дохилшон 1000 сомонӣ доранд ва 30 конверте ки дохилшон 5000 рубли доранд соҳиби яке аями туҳфаҳошен ба 1,5 рубл. Ҳама шумораи туҳфаҳо интизорай дар канале ки дидестен дар боло Jackpot TG метавонем бидроем вақти хитона бисанҷед. Биё ма трая савол бутун дар иҷа брат. Мақсад ту мара ҳамчун як чихе бугум профи батлер ва дар таърихи батлерои тоҷик саҳмгузор мара метавонӣ дида? Не, ман мисол тра чӣ ба ин савол темаи батла додум брат, ман бисёр батлои тра тамошо кардаги мисол ишқати таму таланта дорӣ. Не, мақсад ки ма яке аз топ батлеро ҳастам барои ту мисол ва ма ичиза барои тра доказат кардам уже. Ма и орзум аз нашид амалӣ кардагиам, ма пас ягон батл матл нестам брат ҷон дар ҳаёт дига ма ҳозир қатъи орзуам батл кардестам. Мақсад ма дига намехоҳам ягон чиза доказат кардан да, ма чизеро ки уже мехостам доказат кардам. Худат уверен ҳасти ки қувватат мерасад дар ҳамон одам? Ма дар любой кас уверенам ва вақте ки ҳамин чиза қадам монам значит уверенам ки любой кас қатъи метавонам батл карда биромада. Вақте як кас битарси бугӯй ман қатъи нао карда наметавонам чихе мебурои ҳамон чиза хита хуш мекунӣ. Медонӣ ки ягон рӯз не ягон рӯз мисол ҳамин гапа мегӯянд та ва на мисол и батл чизае ки мисол на ма ай қатъи райдер батл кардан метарсам на ай вай ай ма мисол ай творчествои ҳардумо огоҳем мисол мо медонем ҷо чӣ кор кунем қатъи якдигаримон. Но аки имина и батла ма вряд ли шиданаш ба фикрам ки намешавам. Кира батлери хеле тенҷ медонӣ дар Тоҷикистон? Бисёран. Мисол яке аз онҳо мисол Искандар ки сифати чиша азиёдкуниша хуб азиёд мекуна мебурояд. Дуюм Райдер, ана сеюм бо Азиз Карлеон. Мақсад ё топови батлеран ё мақсад коршона мекунанд тоза мекунанд ранги як хелоне ки буроянд гум кунанд ё ки полни раунд ахча гум кунанд раунд бига ягон 20 ним соат об бихӯра. Мақсад ё топ батлеран ё реально батлеран метавонанд да мақсад Стёпам, Райдерам, Азизам бисёранд да. Фаҳмо брат, вақте ки ай хезе биромадӣ атве додин хезе да чӣ темаи да
я трек хонди ответ дахезе баъди ҳамун треки ту ва дахезе набуд охи брат ответ короче ответ дахезе 20 буд ҳамун хезе 20 баъди ҳамун трек шахер хез да ту визов дод визовша қабул накарди чӣ ба ман як бор ҷавоб додаги будам дар як барномаи тоқи тивида буд ба фикр ё интервюи канали худамда буд ба ёд надорам мақсад ман одама сифати кории хича баробари сифати худам намедонам сифати одамгаришам баробари худам намедонам ва намехоҳам амуро дидан дар бари худам значи намехоҳам бинӣ ман ози гуфтаистам ку брат ман барои ниятҳои батл вообще қати ягон кас надорам барое ки ман чизеро мехоҳам уже доказат кунам ки ҳамун чиза накарда бошам мисол ман як гала орзуи накардагӣ дорам мара пешниҳод кунам батл ба суми калон мисол ӯ суми ки ай батл мада метиҳан ягон орзума амалӣ карда шава рӯи хотири ӯ орзу мебурам батл мекунам ман ози ягон чиза да ягон кас дигар намехоҳам исбот кардан ман уже кори кардагима кардам мисол брат значит ай гапҳои ту маълума ки ту ба гонорари соз мумкин бибуроӣ хати любоиш мебурам ба гонорари соз рӯи хотири гонораре ки ман орзуама бояд амалӣ кунам ман гуфтаистам ки ман ҳаёт да қати орзуам батл кардистам и сапернико ё браван гудакбозӣ кунан мақсад не батл матл касе ки доказат накарда бурая доказат кунада ва чӣ хеле ки хитам гуфтина ман мисол барои тра яке аз топ батлерои ман да бас ҳамин чиз ва барои мухлисои хидмам ман мисол яке аз топ батлеро мондагиам а касе да ки ман топ батлер нестам вода значит батли ман дар кор нестай браван аяму топ батлерошон батлиш дад кунам гап нестай брат раҳмат ки савола пара ҷавоб додӣ ва як саволи дига биёд темаи батла камтар маҳкам кунем ё гап нест худо да бигзарем камтар маълумот бите дар бораи треке ки нав буромад клипиш кади мактуб чӣ гуфтанем брат чӣ хел мардум қабул кардами трекитра чизе ки мо ҳамаи соли 2020 дакадем брат ҳамаи чизмон чизе ки аждад кадеста будем ҳамин чиз ягонтиш худиш нашид ҳамун чизе ки мо аждад доштем вай нашид не только и даже дари дил клипмон бисёри чизои сифати баланд қати пешниҳод кардем мисол ман клипи дари дил пешниҳод кардам баъди вай ягон қариб 2 ҳафта пас 3 ҳафта пас ё ки дери як моҳ пас клипи диск провардам ва ман мехостам ки дари дил ай дисда ягон 10 баробар зиёд просмотр бигирад чиба ки ман полни ҳамун трек да дода шудаги будам мақсад гарчи треки худам набуд вай тексти элен буд ман унҷода навистагимша но ман мехостам ки вай бисёр просмотр бигирад барои ки ӯ да меҳнат зиёд кардагем а клипи дисама тупа да нами криша буромадем хондем мақсад як навастройка буд деонагӣ ҳам хеле чиз мардум намаъқул будайда ман ӯра чиста через худам кардам мақсад ки ҳам хелиш кардем вай гузашт бирафт вай 100 000 ман аю чиз аждад надоштам ман дари дил ждад кардиста будам значит коре ки ту кади дар 2020 значит қаноатманд накардран клипои результатиш бале результати клипа а та качество чӣ хел буд сифати кори ман худам 100% розиям чиба ки ман сол ба сол сифати ҳама чи ман хуб кардистам сифати видеоман сифати трекман битоман суханом ҳама чи хай маълум айдаи чиз чида нагуфтам мардум бояд бинад я барнома дошти ку хотира барномаи хотира ҳамун тема мурд вообще дигар накардест ман мехостам ки аудитория калони хича пайдо кунам хотира барномаи хотира чиба ки вай ба барномаи хотира қати якчанд чизоро ҳам мешид да мардум фаҳмонда ва аудиторияи муайяна дар кори хича ки ҷалб накарда худаш ҳамин сабаб ӯра паузада мондагем ман шояд ягон давраи пики дигам биёд бо ҳам барномаро сартем барое ки ман да сахт маъқулай ва не только барои призиш ва ё ки барои меҳмонош ман як чиза фаҳмидам мероҷ брат бисёри бад расход кардагӣ да дар унҷо ман ки даромад ча кам меовард ман гуфтаистам ку браҷон ман аки даромад ай ҷиҳати ай тарафи кором мисол ғайр ай батлда ман гуфтаистам ку чӣ хеле ки хитам медонӣ батл аз суми калон влажид мекунан ва рӯи хотири ӯ суми калон мешава ягон чира яъни ман када думи батла гирифта ай трек ай клип ай барнома ай чизо ман ягон вақт даромад ждад кардагӣ нестам ва даромадам ждад накардестам ман фақат тарафдори сифат будам ҳамун сифат ки ниҳамаш мешава шояд ман расход кунам ягон $20,000
да треком да клипом да исурсы баъд мумкин ягон давраи пикем бия ки ягон бренд ба монанди Nike, Adidas ё ки ягон чи бия бига ин формаи мара просто да клипат пуш $10,000 метиҳем шояд ӯ хеле вақто биан ман ҳамин чизоро аждад кардастам ман ӯ бугӯи ҳозир ман просто бирам қатъи one fucking bet вай кунам мақсад дар кор нест да ман хеле рекламаҳои туфта чиз мероҷ да клипот расход мекунӣ то есть просмотри бадам надорӣ да YouTube не ки ягон реклама нест гуфтестам ку ма кадани бошам ҳам қатъи шояд бренд реклама кунам шояд ягон чизи серьёзне ки мисол ма муқоиса карьераи худма яъне творчествои худма муқоиса ба творчествои дигар давлат одамош мекунам мақсад ман надидам ки Eminem бига силкаи поёни видеоро дастгирӣ кине бачаҳко илтимос мара дастгирӣ кине намега авай ё ки Cardi B мисол намега ки бачаҳко илтимос подписатсия кинен дар канали ма хеле мебура 6 мода трек сар мета просто мебини я бренда реклама кадаги онҷода ва ман гуфтестам ку давраи пики хидмат дад кадастам шояд ягон бренд мада пешниҳод кунам ва и силка пилка ё рекламоян ки времениян да ягон ҳам сифати корита пас мекунам времения ҳам туфтай мақсад дар назари тамошобинам и чиз ганда туфтай рост брат я саволи дига метам уже ай саволои личности худат медброим брат яда темаи хайр да медроем ба фикрам клипи кира тамошо кардин шахира тамошош кардам ва бисёр им кадан ягон мисраш туда дахл дошт худат да қабул кардиша не ягон мисраш не барое ки уҷа образи чӣ хел бигӯм адреси муайян да буд ба фикрам трек ва одамои чӣ да буда адреси муайян дошт трек маълумат да ту ягон ҷоҷда хита надиди не аму гапе ки типа мақсад ма 2 сол кашиди сар дод группатона шахир амиш камтарак мақсад дурӯғай бигем да мақсад ҳами гапш нитоай камтарак чӣ хел ма мисол қативай маам ҳамкорӣ кадагиам ва ягон мушида вақти ҳамкоримон кадаги нестаи мисол то охира ма ҳамин чиза неправильно қабул кардам тамом так мада ягон строчкаш ягон адреси мада набуд атак клипа худа диди ҳамо одамое ки бозӣ кардан мисол ҳамун мо бозӣ кардем бугӯ хибра хайн мо бозӣ кардем мисол ози темаи берунай да мисол иҷа ҷои актёрӣ не ман медонам ту берунай вай касбат мисол актёрия яъне да барое ки мақсади савол ҳамия ки даму ролои мо хай ролои мо да кира диди шинохти касера кира шинохти хай ӯ мисол уҷа да образи бачаҳое буданд ки берунай реп буд берунай камера буд браҷон ура шарт нест да видео гуфтан мақсад баъзеша одамо хит кардагиан но образе ки шумо да ӯ клип нишон додагиен ба фикрам берунай репай одамое ки берунай реп бачаҳкои хезера мешиносанд хитшон мекунанд одамое ки просто орад да не ма чиба бояд ма гуфтестам ку ма сирия каса фош кардан наметавонам чизе ки мардум да аён боша ма ҳамун чиза мекунам ман онҷо да бозӣ кардагиам мара дига чӣ гуфтагиан не ки баъди клип биромадагӣ мисол мара чанд кас отметид кардагия ки бо даже дар болои сарам навистагиан ту фалони гӯё ма фалони одам мисол ӯ фалони одам не ки ма вақте ки биромадам онҷа бо пеш бачаҳои хезе рафтам мисол о яда ташай ма хафа шудам ки то што ту роли мара хеле бозӣ кардӣ и ролай брат и ролай мисол ҳозир любой одам персонажи мисол мара бозӣ кунад дар любой ҷо ма чизе ки кардагим ба кала гирифтагим любой ҷода фарқ надора ма ягон ҷода на алкашӣ кардагим брат берунай репам берунай видеоам ягон каса мисол кидатам кадаги нестам да ягон ҷо ягон чиам гуфтагӣ нестам дар любой ҷо чизе мара медонанд рол бозӣ кунанд ма ира правилно қабул мекунам барое ки ман ҳамун одамам ма чӣ хел қабул накунам ҳамун чиза ваёам бояд хафа нашаванд ҳам хел чӣ хеле будагиан ҳам хел қабул кунанд хичон ман нагуфтестам ки ҳозир ваё ҳам хеле буданд ту нишон додӣ мақсад чизера ки хичон медонанд ки ҳамун хелай ва агар ҳамун чиза мардум нишон дия бояд хушрӯ қабул кунанд ҳамун одаме ки мисол клипа кард брат қатишон буд сценариера сохтагиай ман омадаги нақш ма гуфтаги ман нақш ма бозӣ кардагим айпай кор мешудагим не ки баъди клип мара гуфтагиам ки ту наву одам бозӣ кардӣ не ки вақте ки мерам ҳамун соҳиби клипам мепурсам мара вообще дига одам мегӯяд
ох ты гуфтестам ку брат ты ҷа просто актёр бозӣ кадаги ты ҷа ягон қатъиона батл кадаги на барқасд да мардум образи вора нишон додаги ты кори хита кадаги ты аям чиз нон меёвӣ ты уҷа гуфтестам ку кори хита кадаги ту ягон кор надорӣ ку бачакҳои муда и чиза ва хичонам медонистам ба фикрам прекрасно ки ты қатъио ягон негатив надорӣ тамом гап нестай брат раҳмат ки барномада иштирок кардӣ миннатдорум ва дар барномаи оянда касеро дидан мехоҳен ҳатман бинависен мо ӯро меёрем охирон гапи хита мардум айта дар 2021 чиш дад кина ба мухлисот бугӯ ва барномаро ҷамъбаст мекунем бачако яъне охири барномада боя бори дига мегӯм дар канали Touch Project яъне подписатсия мекунем ана навигариёшон аждад мекунем шояд информатсияҳои дар ҷа бубуроянд ки мисол дар каналҳои хичон нестан бачакора ё ки имина ма мисол дар шояд гапҳоеро ки дар ин проект гуфтем дар ягон канали хидмо набошад дар ягон ҷо набошад ва чӣ гуфтанем ҳама вақт бачако ай паси амалӣ кардани орзуотон бишен гуфти гапҳо и беҳтарин корае ма як картинкада хонда будам мега любой одаме ки любой одамда ами ҳар саҳар ду вариантае мега ё ки як ҳаёти хоб мераи саҳар фақат орзу мекунӣ ё ки саҳар қати мехези ай паси амали орзуот мешавӣ мега ва ман мехоҳам ки бачако шумо ай ҳаму дим вариант бошен ҳар саҳар пагои барвақт бихезен ай паи амали орзуотон бишен чӣ орзуе ки дорем пай дар пай миссия бимонен ҳаёте ки шумо даста интересни бигзаронед хеле тупада яҷума биғалтма мирӯзум бигзара бо пагара фикрша мекунем не мақсад цел бимонен ганда интересни ай бачако як кора кунем бо дуюм корш мефуратонам бо сеюм корш мақсад барои ҳамин мо ай опити худмон гап задестем да мақсад дальше больше бо бачако канали Landmaster TJ-да медонем подписатсия мекунем навигариёро аждад мекунем ҳама каса обод бошем саломат бошем